Он Худованде ки дар дил нури имон офарид, дар шаби торик бингар моҳи тобон офарид. Теғ ро бар ҳалқи Исмоили пайғамбар ниҳод, аз барои эътиқодаш Иди Қурбон офарид. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Шуморо ба муносибати рӯзи саиди Иди Қурбон табрику таҳният, муборакбод гуфта, ба шумо саломатӣ, умри дароз, тинҷӣ, амонӣ, сулҳу субот таманно дорем. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ ва баракотуҳ. Масҷиди ҷамоати Алкавсар, шаҳри Харкив. Иди Қурбон. Шаҳри Харкив, Ободӣ.